салом алайкум ба ҳама подписчикои канали Ралика официал бародаро. Гӯш мекунем трекчаи нави Ралика ва ценид мекунем. Рӯзои наздик мебаромш. хеле аба ҷивои голос накардем бародаро, так что ценид кунем. Дар комментария фикротона бигӯен, хуб мешавад. гӯш кун. да гапом ҷавоб дода натонисти зоб кашид, дилам ба қувват бидай, ядниё азоб кашид, просто так кашола тарафиш хишаби, тира ҳарчи мегане ки рафтори хичаби, хоб гап нест, тоқа гашта метони, пацана шикастанша то вираҳша медони, удари сах зади сини, хотирои ширинам 100% рӯзе та актриса бенақша мемонӣ. тоқа назорат кӯ ба ӯ сайту сайтома, тоқа бишину тоқат кӯ алам кун то қиёмат, тоқа биданам хуба ки мефаҳми дӯсти хуба, то қадр мекунан ки руда мекаши пӯсти хуба, ту паст мешай зора мекунӣ, мебини зиндагиша, мепирсӣ дар бораш, мефаҳмӣ ай синфи якиша, мекунӣ хиту қамоле набидай моли хитояй, намеарза бидан қатитай пишти пулилояй, друни сар додувояй, ҳуҷайрош дар ҷаи ошиқшане ки дил ҳамаи короша як рӯзда мекиша, анде хоки стар шавам муҳтоҷи занманашам, агарам партов мешайдам би ягон синфи дашам, калон кунам буд кунам мактаба, гиримш ҷошда ҳамсафарам кунамш, бовар бикунам гапошда, на бандитам на бабник сӯзонданам ядамда, просто содаем ки дил додам, ҳам хели ёдамда, либоси канадаже бӯйра маскадестай, дидан ҳар дофтара мара тентаки маскадестай, тирам хита дур гирифтести, кори нағз кадестай, натури намехомта, идоф мужик лавз кадестай, беҳуда бахшиши талаби шанс кадестай, ту касее ки орзуи коғази савз кадестай, алкоголи ғадорхуни дуруна ғавз кадестай, дурии ӯ мара қатӣ майхона ҷавз кадестай. короче бародарои гиромқадр, нами қабат и қана бидоли менависам издомша камтараки дига, и камай 2 минутай боз ётарш мекунам, пешкаштон мекунам ва ценид кунен. сиёҳ шидам бародаро, гуфти гапо қайроқум дабидем, эмбида атве додем, чи хел диден. бо мебинем ки бародаро ҳамаш ченҷ мешавад, хай тобистона ҳамиянатен обод бошем. Накаш сини хидат обуруи тори сар бидама, набар истифода гапои да сари қар бидама, наками натаи падез ё пишти дар бидама, барои ки пеши под фиридам бидина бидама, накаш сини хидат обуруи тори сар бидама, набар истифода. Не бародар омада мега қати хидат не қати ачкиёд мега я сурат бигирам, кайф кардам ба худо, мега ачкиёд маъқул мешид, боз додамаш сурат гирифт, набоду дагмон обод боша, ҳамин бародари хуҷанде. Gidiyor mu da? İşte Hadi abra da akayım. Ve var dora. Oo, kasi Gidiyor var. ki. Bağladın Bak. ҳазор омад бародаро барои дастгириятон, иншоалло ки навигари бо пешай муҷдат кунен, интизори сукмурепои нав ба нав бошед.